салом алейкум бардоро як бародар праваша гум кардагӣ дар шаҳри Ҳисор дар Стиянка. Ному фамилияш Файзуллоев Кароматуллоҳ Мирзоевич. Бардоро кадоме аз шумо агар ёфтагӣ бошед, марҳамат рақамҳои соҳиби права дар рӯи экран, рақамҳои дастишон ва рақамҳои ватсапшон дар ҳамин рақамҳо ватсап ҳам ҳастанд. марҳамат кадоме агар правара ёфтагӣ боша занг бизана, розиш мекунам. Ассалому алейкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро, бисёри бардори ғариб мо хоҳиш карда буданд ки хундаи аванта ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат авантаҳоро ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид фақат авантаҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулаши каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен, мошинҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наврҳоянда пешкаши харидорро мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, видеонаро лайкро бизанед ва дар комментар ҳатман мошинои мехозед ки тона номашо бинависед. мо ҳам номи мошиноро наврҳоша бисёртар мекунем ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшии мо бардоро хундаи аванта мебошад ки соли бариш 2010 объёми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш автомат ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. моторш 1.6 бензин холӣ ягон мушкилӣ надорад. задни камера, монитор, ҳама ҷои мошин 100%, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солона дора, утилизатсия аст. хулоса ҳама ҷои мошин 100%, мошин ягон камдиву расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 83 000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро лайкро бизанед, дар комментар ҳатман мошине мехоста ки тона номшо бинависед. мо ҳам номи мошиноро наворҳоша мемонем. бародароне ки дастройка кор мекунед, хунуктон гирифтаги простатитчаги доруҳои гиёҳӣ мекунед, дар ватсап ма муроҷиат кунед. дар сафҳаи доруҳои мо тамоми шаҳрҳои Россия бесплатна Тоҷикистон ҳам рӯй мекунем. барои чашми хирашудагӣ аст, барои кӯдакое ки дар ҷойгоҳашон тар мекунанд, 32 хон шудагианд, барои зирени чашм, барои мӯи сар, барои риш, барои бефарзандӣ, яъне бисёр доруҳоро дорем. дар ватсап муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. мошини аватии мо бардоро хундаи аванта мебошад ки соли бариш 2015 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш автомат ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин вагонаи нав дуровардагиаша, утилизатсияро аз самошка ҳамаша мекунанд. мошин ҳама ҷош 100% қоидаву як бардоро пачкае. мошин вагонай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 102 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро мошин Корея, мошина ихтиё бардаган аз Корея ягон фарқ надорад. соҳиби мошин гуфтааст бардоро марҳамат нашоти маълумоти пурраш занг бизанен, дастрас кунен. ва бародаро, кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошед, дар рақамҳои комментариябдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунен. мошинаи фурӯшитона бародаро мо дар наврҳоянда пешкаши харидорро мекунем. мошини аватии мо бардоро хундаи аванта мебошад ки соли бариш 2010 объёми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин. коробка пердашаш автомат ва дар инҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин корейская, мошин 100%, ҳуҷҷати солона дорад, срожна фурӯшия, камтар арзон мешавад, алиш намешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 88 000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонаро лайкро бизанед, видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо бардоро. ва дар комментария мошиное мехозед ки тона номшо бинависед. мо ҳам номи мошиноро наворҳоша бисёртар мекунем. ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментариябдагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар наврҳоянда пешкаши харидорро мекунем. бардоро,
хундаи аванта бинависа, як навор дига хундаи авантаро мебинем. Чӣ наводи мошине ки дар кора номуша дар комментария ҳатман бинависем. Мо ҳамун наводи мошинаро наворҳоша мемонем.